27,000 сомон BMW пятёрка E39. 27,000 сомон бо муомила савдо дорад. BMW пятёрка 98 сол E39. дӯстони азиз, сӯзишвориш бензинай, коробка механикай, моториш дувнимай, свети кабудаки хушрак, дискои фасонак, мошинча идеални состоянияда. Мотор, коробка мега ҳамаш зура. дӯстони азиз, хоб мошинча идеални состоянӣ, дастрочиняк фурӯшӣ мешавад. Ягон Opel ам бошад, алишам мешавад. Opel хетчбека дигар бо варианти алиши дорад. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. нархи мошин 27,000 сомон аст, бо муомила савдо мешавад. мошин утилизатсия дорад, фақат ки документош буд шудагиа. рости гапи мошина мегӯяд, мо гапи харибӣ харида мегӯяд, ганда қимат харида. ҳозир мегӯяд мақсад сум дар кор мегӯяд, мошина фурӯш намуда. ягон мошини агар арзонтар ам бошад, мегӯяд хетчбек ягон вариант алиш мешавад. мошин дар наи Нуробод, дӯстони азиз, 27,000 сомон бо муомила савдо мешавад. BMW пятёрка E39 98 сол. состоянии идеални. рақамҳошро дар поёни видео мондагаст. занг занед, маълумоти пурраваниш аз рақамҳо гиред.